ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур азиқ шомадем ба канали мо. Дар навори имрӯзаи мо якта мошини фурӯшӣ ки дар ҳолати хуби хуб қарор дорад. Мошин як даст ҳай карда гаштаги мошин умуман нагрузкара бори вазмина дидагӣ нест, фақат корда рафта омода гаштаги мошинай. Касе бигира иншоалло барака меёвад. Мошин Volkswagen Polo соли барориш 2014, мотори 1.6 бензин, дар ҳаётуш газа дидагӣ нест. дӯстони азиз, мана ҳолати афшибкош, ҳолати даруна тамошо кунед. Мошин ҳуҷҷати солона дорад, утил дорад. Мошина мешинем, фақат ҳай мекунем, ягон расходи зиёдатӣ надорад. чихол задагиай, даруни ҳолатшам хушрӯ нигаҳ кардаги, хушрӯ ҳай кардаги мошинай. Печка мечка ҳама тарафа кор мекунад. Коробка механика, кам-кам корҳои косметикӣ дорад. Агар шумо дар ин ҳолатш нафора, корҳои косметикиша, корҳои меличиай дуғрӣ мекунед, ҳай мекунед. Набошам ҳам хеле ҳай карда бугардонед мешавад. Мошин чӣ хеле ки аст, ҳам хеле нишон додаистем. дӯстони азиз, 4 баллони нав задагиай, дискои престиж, мошин нав хадавой кардагиай. Мешинед, фақат тапид ҳай мекунед. Бемалол истоқати омода дида мумкинай. Нархшам нархи дастрас 58000 сомониай. Боз ҳам муомила дорад. Варианти алиш ҳам дорад. Алиш бошад фақат ба мол. Молҳои зотӣ хушрӯ дошта бошед, ба мол ҳам алиш мешавад. Рақамо дар рӯи экран мешавад. муроҷиат мекунед. Телефон, WhatsApp ҳаст. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. Бемалол истоқати омода метавонед дида харид кунед. Харидорои аниқ ҳаракат кунед.